имрӯз соати 15:37 ба маркази алоқаи сароясати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ аз нуқтаи сӯзишвории ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Соро Ойл воқеъ дар кӯчаи Борбад 1 оиди Таркиш хабар расид. дарҳол ба ҷои ҳодиса 9 адад воситаҳои нақлиёти сӯхторхомӯшкунӣ ҳозир гардида дар муддати кӯтоҳ тавонистанд сӯхторро хомӯш кунанд. пас аз хомӯш кардани алангаи оташ маълум гардид ки воситаи нақлиёти боркашон ки гази моеъро дар нуқтаи сӯзишворӣ холӣ мекардааст бинобар риоя накардани қоидаҳои техникаи бехатарӣ тарк кидааст. дар натиҷаи мавҷи зиёд як нафар зан ки дар пешайвони манзили истиқоматиаш дар ошёнаи сеюм қарор дошт ба замин афтида ба ҳалокат расидааст. ҳамзамон як адад воситаи нақлиёти боркашон ки дар канори нуқтаи сӯзишворӣ қарор дошт сӯхта корношоям гардид. маврид ба зикр аст ки аз ҷониби мақомотҳои дахлдор гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда таҳқиқи ин ҳодиса идома дорад. چیزی بود ترکیده